Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Агар шумо дар канали мо то ҳол обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед ва забони русиро бо кӯмаки каналҳои мо омӯзед. Дар ин дарс мо бо шумо дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем. Дарси аллакай 20 аст. Яъне бо кӯмаки луғат, грамматика ҷумлаҳоро мо аз забони тоҷикӣ ба забони русӣ тарҷума мекунем. ба шумо кӯмак мекунад ин дарс, то ки он луғатҳое ки медонед ҳамонҳоро якҷоя карда ба забони русӣ гап занед. Ба ҳамин хотир кӯшиш кунед бо диққат дарсро тамошо карда, он ҷойҳое ки барои шумо сахт лозим аст, албатта қайд карда гиред ва илоҷаш бошад агар дарсро якчанд маротиба такроран тамошо кунед, то ки ҳама он ибораҳое ки ёки ҷумлаҳое ки мо бо шумо якҷоя дар ин дарс меомӯзем, дар хотиратон монад. Хуб, дар ин дарс низ мо бо шумо ҳама ҷумлаҳомон дар бораи феълҳои ҳарака, яъне ҳаракат омадан, рафтан, дар бораи ҳамин хел ибораҳо гап меравад. феълҳои ҳаракатро истифода бурда ҷумла сохтагӣ ҳастем ва ҳамонҳоро албатта ба забони русӣ тарҷума мекунем. хуб, аввалин ҷумлаи мо ин ту кай ба хона меоӣ. Ту кай ба хона меоӣ. ҳозир мебинем ки ҳаракат бо чӣ ҳаст, яъне ту кай ба хона меоӣ гуфта бо пиёда омаданро дар назар дорад ё ки бо нақлиёт. хуб, ту ин ҷонишини шахсӣ аст ва ба забони русӣ мешавад ты. Кай когда. Кай когда. хуб, меоӣ мешавад приедешь. Приедешь. Значит, дар инҷа ҳаракат бо нақлиёт, яъне бо ягон мошин аст ё поезд аст, ягон чиз қадди омаданро дар назар дорад. Приедешь аз глагол приехат, яъне бо нақлиёт омадан. Приедешь. ва ба хона мешавад дамой. хуб, дамой мо метонем гуфта, ҳама вақт намегӯем ки в дом ё ки дом намегӯем, яъне ба хона ки шуд, дамой, я иду дамой, ман ба хона рафта истодам. маънои дамой ба хона рафтанро медиҳад. ба ҳамин хотирам дар инҷа ҳамин хел омадагӣ аст. хуб, ту кай ба хона меоӣ. Ту гуфтем ты мешавад, кай когда меоӣ, приедешь, ба хона дамой. ҳамин 4 луғатро шумо бояд якҷоя кунед ва ҷумлаи худро ба забони русӣ созед. яъне ҳаминҳоро якҷоя карда ҷумла нависед ки чӣ хел ҳамин тарҷумаи ту кай ба хона меоӣ мешавад. як чанд сония пас ман ҷавоби дурустро нишон медиҳам. агар ки шумо хато карда бошед, албатта ислоҳ мекунед ва видеоро стоп карда бо диққат саросима нашуда фикр кунед ва баъд дарсро тамошо кунед. хуб, ба шумо чӣ хеле ки гуфтам якчанд сония вақт. хуб, умедворам аввалин ибораи мо барои шумо қадар мушкилӣ наовард. Ту кай ба хона меоӣ. Луғатҳо ҳамаш дар экран маълум буд. Ты когда приедешь домой? Ассалому алайкум. оё мехоҳед ки дар муддати 3 моҳ ба забони русӣ озод гап заданро омӯзед? ин тавр бошад, ман шуморо ба курси онлайни 3 моҳаи худамон даъват мекунам. курс ба пуррагӣ онлайн аст, яъне бо тариқи телефон аз дилхоҳ ҷо метавонед иштирок кунед. занҳо алоҳида ва мардҳо алоҳида дарс мехонанд. дарсҳоро маълимаҳои бо таҷрибаи забони русӣ мегузарад. дарсҳо дар як ҳафта 5 маротиба аст. бо ҳамин тарз дар 3 моҳ шумо ба забони русӣ озод суҳбат карданро меомӯзед. шансро аз даст надиҳед. барои иштирок ва боз маълумоти пурра гирифтан ба ҳамин рақамҳо ба телеграми мо муроҷиат кунед. Ты когда приедешь домой? Ту кай ба хона меоӣ. Ты когда приедешь домой? Ту кай ба хона меоӣ. хуб, ибораи хеле осон буд ва ҳозир мо бо шумо боз ҳам ҷумлаҳои мушкилтарро тарҷума кардан ба кӯшиш мекунем. ӯ намедонад ки чӣ тавр ба фурудгоҳ расад. фурудгоҳ яъне аэропорт. ӯ намедонад ки чӣ тавр ба фурудгоҳ расад. хуб, ӯ гуфта мардро дар назар дорад. ба ҳамин хотирам ҷонишини он шуд. ӯ.
хоб чӣ тавр как тарҷума мешавад. Намедонад не знает, не знает. Расад даехат, даехат рафта расидан ба ягон манзил. хоб ба фурудгоҳ яъне до аэропорта, до аэропорта. ӯ намедонад ки чӣ тавр ба фурудгоҳ расад. хоб ӯ он намедонад не знает, чӣ тавр как ба фурудгоҳ до аэропорта расад даехат. ҳамин луғатҳоро якҷоя карда ҷумлаи худро боз созед. ва инҷа ҷумла хеле дароз ва калон аст. ба ҳамин хотир ҳам албатта видеоро стоп карда бо диққат фикр кунед ва баъд албатта хулоса бароред. хуб, тайёр бошед, ба шумо якчанд сония вақт. хуб, умедворам ин ҷумлаи мо низ ба шумо ба тарҷума кардан ягон мушкилӣ наовард, зеро ки ҳама луғатҳо дар экран маълум аст. ҷумлаи мо буд ӯ намедонад ки чӣ тавр ба фурудгоҳ расад. хуб, тарҷумааш яъне шакли дурусташ он не знает как доехать до аэропорта. Он не знает как доехать до аэропорта. ӯ намедонад ки чӣ тавр ба фурудгоҳ расад. хуб, умедворам ин ҷумла ба шумо пурра фаҳмо ҳаст ва агар ки ҳамин тавр бошад мо мегузарем ба дигараш, зеро ки ҷумлаҳомо зиёд аст ҳоле. хуб, вай ба қарибӣ аз душанбе омад. вай гуфта мо бояд аввал фаҳмем ки гап дар бораи кӣ рафта истодааст. гап дар бораи зан ё ки дар бораи мард. зеро ки мо ба забони тоҷикӣ метавонем вай гуфта ҳам занро дар назар дошта бошем ва ҳам мардро. дар забони русӣ бошад агар ин хел нест. дар забони русӣ барои ҳар як шахс ёки ҳар як ва мард ва занҳо ба алоҳида ҷонишинҳои шахсӣ ҳаст. хуб, вай яъне ана, значит дар ин ҷумла гап дар бораи духтар ёки зан рафта истодааст. вай ана. хуб, ба қарибӣ недавно, недавно. хуб, аз из. хуб, омад приехала. вақте ки ана ки шуд, яъне женский род, окончание яъне феълҳо дар замони гузашта окончание ара мегирад. яъне приехала, уехала, яъне окончание гирифт, барои ки женский род аст. хуб, мефаҳмонам барои чӣ аз душанбе кишид из шуд. дар инҷа ман душанберо тарҷума накардам, яъне дар экран нишон наметиҳам, зеро ки душанбе ба забони русӣ низ, яъне шаҳри душанбе, душанбе мешавад. хуб, ҳама вақт ба город ва ба давлатҳо мо предлоги вра истифода мебарем. яъне в Россию, в Таҷикистан, в Душанбе ки шуд ва обратнаш, яъне аз ҳамунҷо омадан, яъне аз Тоҷикистон, из Таҷикистана, аз Душанбе, из Душанбе мешавад. аз хотир набароред. ва як хело мега с Таҷикистана, с Душанбе, инаш дар асл нодуруст аст. лекин албатта дар гуфтугӯ истифода мебаранд. шакли дурусташ из Душанбе мешавад. аз хотир набароред. омадан из Душанбе. хуб, вай ба қарибӣ аз Душанбе омад. луғатҳо дар экран маълум аст. албатта шаҳрро, яъне Душанберо аз хотир набароред, зеро ки ман дар инҷа нишон надодам. дар ҷумла ҳатман шаҳри Душанберо монед. вай аз қарибӣ, ба қарибӣ аз Душанбе омад. хуб, ба шумо якчанд сония вақт, албатта ҷавоби худро дар дафтари худ қайд кунед, видеоро стоп карда хуб фикр кунед. рафтем.
хуб, умедворам шумо ҷумларо дуруст тарҷума кардед. Вай ба қарибӣ аз душанбе омад. Она недавно приехала из Душанбе. Она недавно приехала из Душанбе. Вай ба қарибӣ аз Душанбе омад. хуб, ин ҷумлаи мо низ ба шумо фаҳмо бошад, мо мегузарем боз ба дигараш. Ту пагоҳ ба консерт меравӣ? Ту пагоҳ ба консерт меравӣ? хуб, пеша ки мегӯям, ман консертро тарҷума намекунам, яъне нишон намедиҳам луғаташро, зеро ки консерт ба забони русӣ низ консерт мешавад. хуб, ту мешавад ты, пагоҳ мешавад завтра, хуб, меравӣ пайдёш, яъне дар инҷа ҳаракат бо пои пиёда рафтанро яъне дар назар дорад. Ту пагоҳ ба консерт меравӣ? хуб, меравӣ пайдёш ки шуд, яъне ҷонишини хуб, ту ҳаст дар инҷа, яъне ҷонишини шахси мо, пайдёш ки шуд, ин аллакай феъли ҳаракати бо пои пиёда рафтанро дар назар дорад. хуб, ба мешавад на, яъне консерт ба мо на истифода мебарем, предлоги наро. Ба консерт мешавад на консерт. ҳамхел. хуб, ту пагоҳ ба консерт меравӣ? бо пои пиёда рафтанро дар назар дорад. Ту, ты, пагоҳ, завтра меравӣ пайдёш. хуб, ба консерт, на консерт. ба шумо тавсия метиҳам телеграм канали школа леро, ки дар инҷа ҳар рӯз мо барои шумо ибораҳои нав, луғатҳои нав, тестҳо, дарсҳои нав, ҳар рӯз 2 бор 3 бори ибораҳои лозими, луғатҳои лозимиро мепартоем ва ҳамаш дар ҳамин телеграм канали мо ҳар рӯз бепул барои шумо партофта мешавад. барои телеграм канали мо даромадан описаниеи ҳамин видеоро бинед, ссилка истодааст. дар болои ҳамон ссилка пахш кунед ва ба телеграм дароед. агар ссилка қатъи надорояд, ба телеграм дароед ва бо забони англисӣ школа ле поист диҳед ва канали мо мебарояд. подписатсия кунед ва ҳар рӯз ибораҳо, тестҳои нав қатъи забонро боз ҳам зудтар омӯзед. хуб, ҳатман ин луғатҳоро якҷоя кунед. боз мегӯям, хуб, дар инҷа консертро ман дар луғат нишон надодам, албатта дар ҷумлаи худ консертро низ дохил кунед. ба консерт, на консерт мешавад. ва шумо якчанд сония боз вақт барои фикр карда ҷумлаи худро, яъне ҷавоби худро навистан. хуб, чӣ хеле шуд ки ду охирони ҷумлаи мо хеле осон буд. Ту пагоҳ ба консерт меравӣ? Ты пойдёшь на консерт завтра? Ту пагоҳ ба консерт меравӣ? тарзи дурусташ, яъне шакли дурусташ ҳамин хел аст. Ты пойдёшь на консерт завтра мешавад. хуб, агар шумо аллакай ҳамашро дуруст ёфта истода бошед, ҳатман дар комментария нависед. пеша ки гуфта мемонам ки чандта яъне ҷумларо шумо дуруст тарҷума кардед. ман намедонам вақте ки ба зиёфат меравем чӣ пӯшам. ман намедонам вақте ки ба зиёфат меравем чӣ пӯшам. либос пӯшиданро дар назар дорад. хуб, намедонам мешавад не знаю. хуб, ба ки шуд на мешавад. барои чӣ? ҳозир боз мефаҳмонам. барои чӣ ҷа ба шуд. яъне баба, яъне ҷонишини предлоги на шуд. вақте ки мешавад когда. вақте ки мешавад когда. хуб, меравем пайдём. ҳозир барои чӣ боз дар инҷа пайдём мо шуда истодааст, инро низ мефаҳмонам. яъне чӣ пӯшам? Что. яъне чӣ мешавад что худаш. пӯшам мешавад надет. надет. бинед, ҳаст адет, ҳаст надет. адетро мо дар ҳолати истифода мебарем ки ба ягон кас либос пӯшонем. надет бошад дега дар ҳолате ки шумо худатон пӯшед, яъне худамон либос пӯшем, надет мешавад. ва зиёфат мешавад вечеринка. хуб, ана акнун якта ба якта ҳозир ман ба шумо он чизое ки гуфтам мефаҳмонам. бинед, ман гуфтам ки ба шумо барои чӣ мо на истифода мебарем дар инҷа. барои он ки вечеринка ба мо предлоги нара истифода мебарем.
вечеринка ба предлоги на мешавад. На консерт, на вечеринку. ба ҳамин хотирам дар инҷа ки зиёфат, шабнишинӣ ба забони русӣ тарҷима мешавад вечеринка ва дар он ҷо предлоги на истифода бурда мешавад. Ба ҳамин хотирам дар инҷа ба тарҷума шуд на, яъне на вечеринку. хоб анакнун барои чӣ дар инҷа пайдём шуд? Ба он хотире ки дар забони тоҷикӣ мо на ҳама вақт ҷонишинҳои шахсиро дар дохили ҷумлаҳо нишон медиҳем. Ман намедонам ки вақте ки ман намедонам вақте ки ба зиёфат меравем шуд, яъне меравем пайдём тарҷума шуд. Ва дар инҷа низ ҳаракат дар инҷа низ бо пои пиёда рафтанро дар назар дорад. Пайдём аз глагол пайти аст. хоб бо пои пиёда ба ягон ҷо рафтан. хоб ман намедонам вақте ки ба зиёфат меравем чӣ пӯшам. Намедонам, не знаю, пӯшам, надет, ба на вақте ки когда, чӣ что меравем пайдём, зиёфат вечеринка. Вақте ки ҳаракат ки шуд, яъне куда, вечеринку окончани у мегирад, яъне куда в школу, куда на вечеринку. аз хотир набароред, окончани у вақте ки яъне савол бо куда шавад, яъне ба куҷо, ба шабнишинӣ ёки ба зиёфат, на вечеринку. ҳаминҷа окончани уро чхеле ки мебинед аллакай биромад. хоб ба шумо якчанд сония вақт рафтем. хоб ҷумлаи мо салакак дарозтар буд, яъне ман намедонам вақте ки ба зиёфат меравем чӣ пӯшам. ҳаминро бояд тарҷума мекардед. Умедворам ҳамаатон тарҷума кардед ва шакли дурусташ ана дар экран маълум аст. Я не знаю, что надеть, когда пойдем на вечеринку. Я не знаю, что надеть, когда пойдем на вечеринку. Ман намедонам вақте ки ба зиёфат меравем чӣ пӯшам. Я не знаю, что надеть, когда пойдем на вечеринку. окончани у мегирад. Куда? На вечеринку. ҳозир як гуфта гузаштам. хоб умедворам дар инҷа ҳамаш ба шумо фаҳмо аст, яъне он қисмҳои грамматикӣ ки ба шумо фаҳмондам бошам фаҳмо аст ва луғатҳош низ ва ҳамаш. ҳатман агар ки дар инҷа ягон чизи даркорӣ барои шумо гуфта бошам, албатта ҳамаш даркорӣ буд, чизи нодаркорро ман намегӯям. ҳамаш барои шумо, барои гап заданатон, барои дуруст бехато гап задан барои шумо лозим аст. ҳатман қайд карда гилед. хоб мо давом мекунем. вай ба беморхона барои хабаргирии дӯсташ омад. Вай ба беморхона барои хабаргирии дӯсташ омад. боз мегӯям мо аввал чӣ кор кунем? Мо аввал бояд алих кунем ки гап дар бораи кӣ рафта истодааст, дар бораи зан ёки мард. ҳозир мефаҳмем. Вай аввалаш дар бораи гап дар бораи он рафта истодааст. он ки шуд, ин мард ҳаст, дар бораи мардҳо. мускорот. хоб ба мешавад в. хоб омад приехал. хоб беморхона мешавад больница. хоб ҳозира гуфтам вақте ки савол куда, яъне ба куҷо ӯ омад, куда он приехал, ба беморхона яъне в больницу окончани ӯ гирифт. хоб вай ба беморхона барои хабаргирии дӯсташ омад. навистид яъне хабаргирӣ. хоб дӯсташ мешавад дӯст худаш друг, аз дӯсташ ки шуд албатта друга мешавад ва барои мешавад чтобы. анакнун баъд порядка тарҷума мекунем. вай он, ба мешавад в, беморхона больница. хоб барои мешавад чтобы, хабаргирӣ мешавад навистид,
дӯсташ друга омад приехал. ҳамаш ба шумо фаҳмо бошад. Дар инҷа қисми грамматикӣ ки барои шумо фаҳмодан дар кор буд, ман аллакай гуфтам аканчани ӯ. Дигар ҳамаш умедворам фаҳмо аст. фикр кунед, ҷумлаи худро созед. Албатта видеоро стоп карда хуба как фикр кунед, ҷумлаи калонтар аст ва баъдан ман ба шумо ҷавоби дурустро нишон медиҳам. хоб, рафтем. Вай ба беморхона барои хабаргирии дӯсташ омад. ҷавоби дуруст. Он приехал в больницу, чтобы навестить друга. Он приехал в больницу, чтобы навестить друга. Вай ба беморхона барои хабаргирии дӯсташ омад. ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. агар шумо дуруст ёфта бошед, дар комментария нависед ки ман дуруст ёфтам гуфта. Яъне чандташро дуруст ёфтед, ҳатман нависед. ин барои ман боз ҳам мотиватсия метиҳад ки шумо дар ҳақиқат видеоро то охир тамошо мекунед ва ҳама ҷумлаҳоро бо баробари ман онҳоро тарҷума мекунед ва меомӯзед. хоб, ҷумлаи дигари мо: ӯ оромона аз хуҷра баромад, то ки касеро бедор накунад. ӯ оромона аз хуҷра баромад, то ки касеро бедор накунад. рафтем луғатҳошро мебинем. ӯ яъне он. дар инҷа низ гап дар бораи мард рафта истодааст. хоб, баромад, ушол. Бинед, ушол на танҳо рафтанро дорад, балки аз ягон ҷо баромада рафтан. Рафт аллакай ҳаракат карда, яъне ушол мешавад, яъне уйти. Глагол уйти. Пиёда рафтан. Аз хуҷра ки шуд, из комнаты. Из комнаты, яъне в комнате, яъне ба хона. аз хона ки шуд, из комнаты мешавад. Аз хуҷра. хоб, оромона мешавад тиха. Тиха. Тиха мегӯем ки ором шавем. хоб, токи, чтобы. Касеро, яъне касеро ки бедор накунад, ҳамин хел гап буда. Никого. Касеро никого бедор накунад, не разбудит. Разбудит ин мешавад бедор кардан. вақте ки бедор накунад ки шуд, яъне фақат ҳаминҷа калимаи не мемонад, яъне не разбудит, бедор накунад. ӯ оромона аз хуҷра баромад, то ки касеро бедор накунад. хоб, боз ҳам ҷумлаи мо калон аст. ба ҳамин хотир ба шумо вақт метиҳам. Албатта видеоро стоп карда хуба как фикр кунед. рафтем. ӯ оромона аз хуҷра баромад, то ки касеро бедор накунад. ҳозир ҷавоби дурустро мебинем. Он тихо ушел из комнаты, чтобы никого не разбудить. Он тихо ушел из комнаты, чтобы никого не разбудить. умедворам инро низ шумо дуруст ёфтед. агар дар ҳақиқат ҳамин хел бошад, албатта дар охир дар комментария нависед. ӯ оромона аз хуҷра баромад, то ки касеро бедор накунад. Он тихо ушел из комнаты, чтобы никого не разбудить. хоб, ӯ ваъда дод агар вазъият тағйир наёбад, меравад. мо бояд боз фаҳмем ки ӯ дар бораи кӣ аст. Дар бораи он, яъне ӯ писарро дар назар дорад. хоб, ваъда дод, обещал. агар ки духтар мешуд, обещала мешуда, яъне она ки мешуд, обещала мешуд. яъне аканчани а мегирифт. агар мешавад если. Если. хоб, меравад уйти. рафтан, яъне меравад уйти.
тағйир наёбад мешавад не изменится. Не изменится яъне тағйир наёбад. Вазъият мешавад ситуатсия. Ситуатсия вазъият. хоб ӯ ваъда дод агар вазъият тағйир наёбад меравад. ӯ он хоб ваъда дод абишал агар мешавад если вазъият мешавад ситуатсия тағйир наёбад не изменится меравад уйти. ана акнун боз якҷоя кунед ва ҷумлаи худро созед. ба шумо вақт. ӯ ваъда дод агар вазъият тағйир наёбад меравад. ана акнун мебинем шакли дурусташ чӣ хел мешавад. Он обещал уйти, если ситуация не изменится. Он обещал уйти, если ситуация не изменится. хоб агар тайёр бошед боз ба дигараш мегузарем. ҳоле ибораҳо ҳаст, ба ҳамин хотир як ҷои хуба шинед ва албатта бо диққат тамошо карданро давом диҳед. ман бояд ба дорухона дароям. равам не дароям. ман бояд ба дорухона дароям. дорухона медонед на? ман мне. ҳозир мегӯям барои чӣ мне. хоб ба мешавад в. мефаҳмонам барои чӣ бо в. бояд нужно. дароям зайти. глагол зайти маънои даромаданро дорад. дорухона мешавад аптека. хоб ана акнун бинед вақте ки дар инҷа гап дар бораи ман бояд шуда истодааст, ба ҳамин хотирам дар инҷа ҷонишини шахсии мне мешавад. мне нужно яъне ман бояд, ба ман лозим, ман бояд дароям. ин шарт аст ки шуд мне мешавад, не меня а мне. хоб ана акнун барои чи в аптека шуд? ба он хотире ки дар аптека, дар хона, дар ҷойҳои маҳкам мо предлоги вра истифода мебурдем. ба ҳамин хотирам в мешавад. ва аз хотир набароред ки ҷойҳои маҳкамнамо вро истифода мебарем, яъне предлоги вро. ҷойҳои кушода бошад агар наро. ҳатман ҳамун дарсро ёфта тамошо кунед. хоб ман бояд ба дорухона дароям. ман мне бояд нужно ба в дорухона аптека дароям зайти, яъне зайти боз мегӯям даромадан. хоб шакли дурусташ. мне нужно зайти в аптеку. мне нужно зайти в аптеку. ман ба шумо чанд бор такрор кардам ки вақте ки савол куда шуд, яъне ба куҷо бояд дарояд, яъне аптека ба аканчани уро мегирад. агар дар шумо агар айнан дар ҳамин хато карда бошед, боз бо диққат гӯш кунед. куда ки шуд в аптеку шуд, яъне аканчани уро мегирад. куда в аптеку. хоб рафтем ба ҷумлаи дигарро мегузарем. ман бояд ба дорухона дароям, мне нужно зайти в аптеку. ҳама ҷойҳои даркориашро ман ба шумо фаҳмондам. албатта ба худ қайд карда гилед дар ягон ҷои даркорӣ. мо тасмим гирифтем ки якҷоя ба консерт биёем. мо тасмим гирифтем ки якҷоя ба консерт биёем. консерт боз мегӯям, боз консерт мешавад. мо мешавад мы, ҷонишини шахсӣ. ба консерт ҳозир гуфта будам на истифода мебарем. ҳамхел на консерт, на вечеринку мо на истифода мебарем. хоб тасмим гирифтан мешавад решид. дар инҷа гуфта истодааст ки тасмим гирифтем, решили. тасмим гирифтем, решили. хоб биёем яъне омадан, биёем прийти. хоб якҷоя мешавад вместе. хоб
якҷоя ҳамашро хоб бо порядка тарҷума мекунем. Мо тасмим гирифтем ки якҷоя ба консерт биёем. Мо мешавад мы тасмим гирифтем, решили якҷоя мешавад вместе, ба консерт мешавад на консерт. Консертро дар экран нишон додагӣ нестам. хоб биёем мешавад прийти. луғатҳоро якҷоя кунед ва албатта ҷумлаи худро созед. рафтем. хуб, мо тасмим гирифтем ки якҷоя ба консерт биёем. Шакли дурусташ мешавад мы решили прийти на консерт вместе. Мы решили прийти на консерт вместе. мо тасмим гирифтем якҷоя ба консерт биёем. хуб, ҳама ҷои дар корияшро дар инҷо низ ман ба шумо фаҳмондам. Агар ҳамаш фаҳмо бошад, агар мо ба дигараш мегузарем. дигар ҷумлаи мо ту сари вақт ба мактаб омадӣ савол аст дар инҷа. ту сари вақт ба мактаб омадӣ, яъне дер накарда сари вақтро дар назар дорад. барои чӣ баъзе ҷумлаҳои тоҷикиро ман ба шумо фаҳмон дода истодам? Зеро ки баъзе ҷумлаҳо ҳаст ки салакак адабӣ тарҷума шудагӣ аст ё ки дар экран омадагӣ аст. Ба ҳамин хотирам мефаҳмонам. хоб, ту мешавад ты, чанд боро тарҷума кардем. хоб, мактаба мо гуфтем ки ҳозирам гуфта будам, боз мегӯям, в истифода мебарем. Ба мактаб, в школу. хоб, дар мактаб, школе аканчани е мегирад. хоб, ба мактаб ки шуд, в школу аканчани у мегирад. хоб, сари вақт, вовремя. Вовремя. хоб, омадӣ, пришёл. Значит, дар инҷа низ ҳаракат бо пои пиёда ва дар бораи мард рафта истодааст. барои чӣ дар бораи мард рафта истодааст? Барои он ки яъне ты гуфта мо ҳам ба духтар гуфта метавонем, ҳам ба писар, аммо метавонем дигар феълҳоқатӣ мо маънидод кунем ки гап дар бораи кӣ рафта истодааст. ту сари вақт ба мактаб омадӣ гуфта дар бача ба гуфта истодааст. Агар ки духтар ба ҳамин гапро гӯед, агар ҳамин феъли прийти пришёл гуфтагӣ аст, ҳамин пришёлро шумо аканчани а мегиред, пришла мешавад, яъне ё гум мешавад, пришла, яъне омадӣ, пришла. ё гум мешавад, баъд аз ле а мемонад, яъне пришла мешавад. хоб, мактаб мешавад школа. школа аканчани у мегирад, аз хотир наброред. ту сари вақт ба мактаб омадӣ. Ту, ты сари вақт, вовремя ба мактаб, в школу омадӣ, пришёл. Духтар бошад, пришла. боз ба шумо якчанд сония вақт. хоб, ту сари вақт ба мактаб омадӣ савол аст. Ты пришёл в школу вовремя. Ты пришёл в школу вовремя. Ту сари вақт ба мактаб омадӣ савол. Ты пришёл в школу вовремя. хуб, умедворам дар инҷа низ ба шумо ҳамаш фаҳмо аст. Пришла яъне духтар омад. Пришёл писар омад. ана акнун мегузарем ба дигар ҷумлаи мо. Ман шаби гузашта ба шаҳр омадам. шаби гузашта бениҳоят ҷумлаи зур, зеро ки луғаташ зур мешавад. ҳозир бинед, шаби мешавад, шаб мешавад ноч, яъне шаби чӣ? Шаби гузашта ки шуда истодааст. Дар инҷа вечер нест, шаб бегоҳӣ мешавад. шаби гузашта ки шуд, вечерро мо истифода мебарем. ҳозир боз мефаҳмонам. вечером, шаби вечером аканчани ом гирифт.
бинед гузашта, вчера. Не вчера, ин дирӯз, шаби гузашта ки шуд, яъне вчера вечером мешавад. Аз хотир набуред. Шаби гузашта. Вчера вечером. хоб, омадам. Ман шаби гузашта ба шаҳр омадам. Приехал. Дар ин ҷа ҳаракат бо нақлиёт аст. Приехал. Агар духтар бошед, мегӯед ки приехала. хоб, ман шаби гузашта ба шаҳр омадам. Шаҳр мешавад город. ҳама медонад ба фикрам. Ба ки шуд, в мешавад. чиқаре ки дар сараш гуфта будам, шумо чанд бора такрор кардам. Ба шаҳр, в город мешавад. Аз шаҳр, из города. хоб, ман шаби гузашта ба шаҳр омадам. Шаби гузашта. Вчера вечером. хоб, ба шаҳр, в город омадам. Приехал. якҷоя кунед, албатта ҷумла созед. ҷавоби дуруст ҳамин хел аст. Ман шаби гузашта ба шаҳр омадам. Я приехал в город вчера вечером. Я приехал в город вчера вечером. Ман шаби гузашта вчера вечером ба шаҳр омадам. ба фикрам баъзеҳо дар як чиз хато кардан, дар оне ки предлоги бахшиш предлог гуфтам, ҷонишини шахси манро ман дар экран нишон надодам, дар ин ҷа ҳаст. агар ки шумо инро монда бошед, значит шумо албатта беҳтарин ва видеоро бо диққат тамошо карда истодед. ман шаби гузашта ба шаҳр омадам. Я приехал в город вчера вечером. умедворам инҷо низ ба шумо ҳамаш фаҳмо аст ва бо ҳамин дарси мо ки дар забони русӣ ҷумла сохтан ва гап заданро меомӯзем, дарси 20 буд, ба охир мерасад. умедворам видеоро то охир тамошо кардед. агар то охир тамошо карда бошед, дар комментарий рақами ёки плюсро монед, ёки ягон рақам монед, ё нависед ки ман видеоро то охир тамошо кардам. бо шумо ман Лутфулло Элмуродов будам. то дарсҳои дигар дар паноҳи худо бошед ва ҳатман хоҳед ки дарси 21-умашро баронем, дар комментарий рақами 21 монед ва албатта мо барои шумо боз ҳам видеоҳои нав пешниҳод мекунем. хоҳед ки забони русиро дар муддати хеле кӯтоҳ бо кӯмаки курсҳо, дарсҳои онлайн омӯзед, ба ҳамин рақамҳое ки дар экран маълум аст ба мо муроҷиат кунед. хайр.